ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММО омода кардем ва боварӣ дорем ки ин навор ба шумо писанд меояд. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. доруҳое ки айни замон шумо дида истодаин доруҳои гиёҳии босифат аз ширкати шифофармо мебошад, ки шумо имконият доред ки ҳамаи ин доруҳоро бо нархи арзон дастрас кунед. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона, ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфта буд ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. чемпиони вазни миёна UFC Леон Эдвардс оиди рақиби дар пеш истодааш Колби Ковингтон фикрашро баён кард. биёин суханҳои чемпионро гӯш мекунем. ростига ман то ҳол намефаҳмам ки умеди Колби дар чист. ман тамоми ин вақт фаъол будум. ман аз ӯ дида ҷавонтарам. ӯ ягон ҷангвари аз 35-36 сола ҷавонтарро шикаст додагӣ нест. агар ки мо оиди ғалабаҳои ӯ гап занем, ғалабаи ӯ дар муҳориба зидди Робби Лоулер, ғалаба дар муҳориба зидди Тайрон Вудли ва ғалаба дар муҳориба Хорхе Масвидал, пас ӯ дар ҳайрат мемонад аз корҳое ки шаби муҳориба бо ман бо ӯ рух медиҳад, гуфтааст Эдвардс. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи унвонӣ байни чемпион Леон Эдвардс ва довталаб Колби Ковингтон аллакай саҳарии 17 декабр дар турнири UFC 296 баргузор мегардад ва дар ин турнир боз якчанд муҳорибаҳои шавқовари дигар мешавад. муҳорибаи унвонӣ Пандожа зидди Ройвел, Шавқат зидди Стивен, Фергюсон зидди Пимблед, Висенте зидди Гери, Митчел зидди Эмет, Гарбранд зидди Келехер, Тагир зидди Дарден, Филе зидди Лукас ва Муслим зидди Браун. ҳамаи ин муҳорибаҳо дӯстон беҳтарин муҳорибаҳо мешаванд ва ҳамаи ин муҳорибаҳо дар турнири UFC 296 баргузор мегардад. ҳамчунин пеш аз худи турнир пресс-конференсияи онҳо баргузор мегардад ва агар шумо хоҳем ки мо пресс-конференсияи онҳоро тарҷума кунем, пас биёед дар ҳамин навор 3000 лайк ҷамъ мекунем. ҳамин гуна мо мефаҳмем ки хоҳишмандони пресс-конференсия ҳастанд. мураббии Чарлз Оливера Диего Лима гуфт ки кай онҳо бо Ислам Махачев реванш гузаронидан мехоҳанд. агар UFC хоҳад ки мо моҳи Рамазонро интизор шавем, пас мо ин корро мекунем. мо намешитобем. барои мо аз ҳама асос ин аст ки Чарлз муҳорибаи навбатии худро бо Ислам гузаронад. муҳориба моҳи мард барои мо хеле хуб аст ва шояд ки Чарлз орзу мекунад ки барои камарбанд дар назди мухлисони худ ҷангад. муҳорибаи унвонӣ дар турнири UFC 299. бигзор ки дар турнири UFC 300 муҳорибаи Конор ва Чендлерро ташкил кунанд. дар апрел бошад моҳи Рамазон аст. барои ҳамин мо барои реванш дар турнири UFC 299 моҳи мард ё ин ки дар турнири UFC 301 моҳи май тайёрем, гуфтааст Лима. бояд қайд кард ки чемпион Ислам Махачев ният дорад ки соли 2024 се муҳориба гузаронад. як муҳориба пеш аз моҳи Рамазон, як муҳориба тобистонӣ ва як муҳорибаи дигар тирамоҳӣ ва ки аввалин рақиби Махачев мешавад ҳозирашда маълум нест. варзигари тоҷик ҷангвари вазни сабуки UFC Лоиқ Раҷабов муҳорибаи навбатии худро моҳи март гузаронидан мехоҳад. оиди ин чиз яке аз мураббиҳои Лоиқ Артем Кузминов хабар дод. ин мураббӣ дар саҳифаи инстаграмаш акси худро бо Лоиқ гузошта навишт ки моҳи март рафтем хэштег UFC бозгашт, навиштааст Кузминов. хотиррасон мекунем ки Лоиқ Раҷабов дар вазни сабуки UFC баромад мекунад ва рекорди ӯ дар UFC 1-1 аст. лоиқ дар якум муҳорибаи худ ғалаба ба даст оварда буд. ана дар дуюм муҳориба бошад мутаассифона шикаст хӯрда буд. акнун Раҷабов осебҳои худро табобат карда тамринҳои худро оғоз кардааст ва чӣ гунае ки мебинем омода аст ки моҳи март баромад кунад. мо бошад ба Лоиқ омодагиҳои хуби беосеб орзумандем ва бесаброна муҳорибаи ӯро интизор хоҳем шуд. дар ҳамин ҷо дӯстон навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳоятонро нависен, ҳатман дар канали мо обуна шавен. то боздид хонободу сарбаланд бошен.